салом ва бозиябу дигар саломи гарму ҷӯшон ба кулли шунавандагони радиои ҷавонӣ. Барномаи радио микс пешкаши шумо. Медонед як навгуни бениҳоят ҷолиб радио микс, яъне радио лайв. дӯстони азиз, мо тасмим гирифтем ки тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ фейсбук ва дар канали ютуб барномаамонро пахш кунем, яъне мустақиман. минбаъд шумо моро на танҳо мешунавед, балки моро шумо тамошо карда метавонед. бинобар ин дӯстони азиз, мавҷи моро пайгирӣ кунед. ҳама рӯза соати 12 ана ҳамин барномаи мо тариқи пахши онлайнӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ сурат мегирад ва моро метавонед ҳам гӯш карда бошед, ҳам тамошо карда бошед. шумо агар айни ҳол моро тамошо карда бошед ё ки гӯш карда бошед, пас истинод яъне ссилкаро ба дигарон низ равона карда бошед ва биёед якҷоя бо як таронаи дилнишин барномаамонро кушода гуфта эълон мекунем. рафтем таронаи дилнишин дар радио микс. Farsak Profil Olaylo, olaylo, دوست دارم olaylo, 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 دوست دارم olaylo, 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 دوست دارم olaylo, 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 دوست دارم olaylo. لیلی و من مجنون شاده و من دلخون، لیلی و من مجنون شاده و من دلخون. از کلبه خرابم دیگر مرا تو بیرون، از کلبه خرابم دیگر مرا. дӯстони азиз, аллакай як нафар инҷо санавар ба мо салом менависанд. барнома беҳтарин ку, вале санавар агар моро тамошо кардид шуд халай мегӯем. барномаи мо идома дорад. музикаро гӯш olaylo, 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 دوست دارم olaylo. боз як нафар холида менависанд. ассалому алайкум, ман аз шаҳри душанбе шуморо тамошо карди суда бошам. о холида, ба шумо мо аҳсан мегӯем агар дидаи суда бошед. салом салом салом. радио микс, радио микс. шунавандагони азизу арҷманд, бинандагони азиз, чун мо гуфтем, мо дар фейсбук ва дар канали ютуб қарор дорем ки моро мустақиман ҳам дида истодан, ҳам навишта истодан. айни ҳол дар фейсбук чуноне ки мебинед ягала нафарҳо, яъне бисёр нафарҳо навишта истодан ва боз дилбар қаҳурова менависад барнома беҳтарин, ман низ дугонаи холида ҳастам мегӯянд. оҳо, аллакай ду нафар моро аз душанбе тамошо карда истоданд ва ин тариқи шабакаи фейсбук.
дӯстони азиз, медонед ана ҳамин смартфонҳо дар дасти мо ҳаст. ҳатто дар худ шумо дар Москва ҳам бошед, умуман шумо дар кадом гӯшаи дунё набошед, агар шумо дар интернет бошед, моро дида метавонед, гӯш карда метавонед, пайгирӣ карда метавонед. Аммо тасаввур кунед, мо агар смартфон надошта бошем, пас чӣ мешавад? Инҷо ман ба шумо як маълумоти албатта ҷолибро мегӯям. Хуб, 3 апрели соли 1973 аввалин занги телефонӣ тариқи телефони тамғаи Motorola сурат гирифта буд. Ва бубинед, телефони тугмачагин буд. Вазни телефон аз 1 килограмм изофа ҳам буд. Ва бубинед, агар ана ҳамин гуна смартфон мо надошта бошем, пас ҳаёти мо дар ин ана ҳамин замони технику технология чӣ гуна мегузарад? Масалан, агар мо як рӯз смартфонро ба дастамон нагирем, чӣ мешавад? Пас моро пайгирӣ кунед. Дар Радио Микс мо ин маълумотро баҳри шумо пешкаш мекунем. Пайгирӣ карда бошед. Радио Микс. Хуб, шумо бо диққат бошед. Маҷаллаи бритониёгии Хак дар бораи чанд ҷавоне ки смартфонҳоро ба фоидаи телефони тугмачагӣ партофтанд, муддати тӯлонӣ нашрияҳоро чоп кардааст. Ин чӣ гуна аст? Онҳо вақте ки смартфонҳоро аз даст, яъне партофтанду дигар ба даст нагирифтанд, онҳо аллакай худро бардам ҳис карданд. Дар зиндагии худро гуфтанд ки гӯё мо ором ҳам бошем ва ин масъалаҳои бегона камтар аллакай онҳо парешон нашуданд. Медонед, ин ҳикояҳо ба одамони ген З, яъне зумерҳо тааллуқ дорад. Масалан, мо мегӯем зумерҳо ки аст? Ин зумерҳо ин ба ислоҳ он нафароне ҳастанд ки соли таваллудшон ба 1997 ва 2012 тааллуқ дорад. Ва дӯстони азиз, медонед, шумо моро танҳо ва танҳо пайгирӣ кунед, SMS паёмакҳои худро навишта бошед, зеро инҷо Мақсудҷон низ менависад: салом, салом, ман аз шаҳри Хуҷанд шуморо ҳам гӯш карда истодам ва ҳам дида истодам. Ман баҳри ана ҳамин дӯсти азизамо Мақсудҷон қарсакҳои баландро мезанам ва моро ҳам дида истодан ва ҳам гӯш карда истодан. Саломат бошед, саломат бошед. Ва дӯстони азиз, оиди зумерҳо, яъне он одамоне ки аз смартфон даст кашиданд, мо дар давоми барнома албатта маълумотро пешниҳод мекунем ва ин аввал менигарем ба фактҳои ҷолиб, ба он ҳодисаҳо воқеҳое ки дар таърих рух доданд, пешкашии шумо мегардонем. Радио Микс. Дӯстони азиз, мо медонем ки ширкати Kodak, яъне он асосан ба истеҳсоли аввал плёнкаҳо, яъне фотоплёнка ва видео, вақте ки ана ҳамин ширкати Kodak ба вуҷуд омад, як ҳодисаи ғайриоддӣ ба вуҷуд омад. Соли 1926, аниқтараш 11 августи соли 1926, Kodak аввалин плёнкаҳои рангаро ба истифода баровард. Ва медонед, мегӯянд ки сагҳо ба инсон як дӯсти беҳтаринанд, яъне саг ба инсон дӯсти беҳтаринанд мегӯянд. Аммо яке аз сагҳои беҳтарин, яъне аз сагҳои зотии хас ки мебошад ки он на бӯи бадан ва на бӯи пӯст дорад. Ва олимон, умуман донандагон ва дӯстдорони хас ки мегӯянд ки хас ки ҳатто аз анами зоти сагҳои овчарка ҳам ба инсон як дӯстӣ ҳам карда метавонад ва меҳрубонтар будааст. Ва дӯстони азиз, боз як маълумоти дигар ҳаст. Гаронтарин тапонча, яъне бо истилоҳ пистолет мегӯянд, гаронтарин тапонча дар ҷаҳон ин Big Bang мебошад ки он 4.5 миллион доллари Иёлоти Муттаҳидаи Амрико нарх дорад. 4.5 миллион. Рости гап, агар ин маблағ ба ман бошад, ман Big Bang не, балки ягон дача ё ягон вилла мехаридам ва ҳар тобистон, албатта ё ягон автомошини қиматбаҳо ва мо сайр мекардем. Ҳамин тавр не? Ҳамин тавр. Ва дӯстони азиз, як маълумоти дигар ва баъд аз он маълумот мо суруд гӯш мекунем. Мегӯянд ки сартарошон як маоши хуб намегиранд, аммо ин тавр ҳам нест. Медонед, сартароши папаи Рим, яъне дар Рим, сартароши папаи Рим ҳамасола 250 000 доллари амрикоӣ маош мегирад. 250 000. Ман гумон мекунам ки Хусравҷон баъд аз шунидани инчунин сухан мегӯяд, ман аллакай сартарош мешавам. ҳамин тавр ҳама ҳаст. Ман дар ҳайратам. ва шунавандагони азиз, биёед набошад таронаро гӯш карда як ҷоя мо рақс мекунем. Рафтем. Радио Микс. Радио Микс. میروی بس و بیرم از برم دور بشم
نمیگویم به تو من از من مرا و از من مرا تو کی هستی به وفا میکنی جبر و جفا نمیگیرم از زبان نامی تو را نامی تو را میروی پس تو بیرم از برم دور بیشم نمیگویم به تو من از من مرم از من مرم تو کی هستی به وفا میکنی جبر و جفا نمیگیرم به زبان نامی تو را نامی تو را холида мегӯянд ки беҳтарин диҷей сурудхо тамоман аҷоиб мегӯянд мо аҳа холида моро тамошо кунед дар воқеъ хусравҷон беҳтарин диҷей мебошад гӯш мекунем نمیخواهم تو رو میروی پس تو بیرم از برم دور بیشم نمیگویم به تو من از من مرا و از من مرا تو کی هستی به وفا میکنی جبر و جفا نمیگیرم به زبان نامی تو را نامی تو را میروی پس تو بیرم از برم دور بیشم نمیگویم به تو من از من مرا و از من مرا تو کی هستی به وفا میکنی جبر و جفا نمیگیرم به زبان نامی تو را نامی تو را инчо фарҳод менависад ки оҳо серьёзна албатта серьёзна мегӯянд ки дар тоҷикистон ҳам чунин пахшҳои мустақим ҳаст ман инро танҳо дар радиоҳои россия дида будам мегӯянд оҳо моро фарҳод шумо моро қоил кардед серьёзна аҳа ҳақиқат аст серьёзна аст تو کی هستی به وفا میکنی جبر و جفا نمیگیرم به زبان نامی تو را نامی تو را میروی پس تو بیرم از برم دور بیشم نمیگویم به تو من از من مرا و از من مرا تو کی هستی به وفا میکنی جبر و جفا نمیگیرم به زبان نامی تو را نامی تو را шунавандагони азиз рости гап вақте ки фарҳод ба мо чунин навиштанд то ҳол ман як хушҳол ҳам шудам мегӯянд серьёзна аҳа шумо ҳоло ҳам боварӣ надоред шумо ҳам моро гӯш карда истодед ҳам тамошо карда истодед ва барои он нафароне ки айни ҳол пайваст шуданд мегӯем радио лайф яъне радио микс аз мавҷи ҷавонӣ радиои ҷавонӣ оғоз шуд ва дӯстони азиз моро аз шабакаҳои иҷтимоӣ фейсбук ва ютуб минбаъд моро пайгирӣ карда метавонед ва дӯстон агар ҳоло шумо ба мо пайваст шуда истодаед бо зудӣ истинодҳоро яъне ссилкаро ба дигарон низ тақсим кунед то мо бисёртар шавем ва сафи мо бисёртар шавад ва дӯстони азиз чун мо гуфтем дар аврупо аллакай аз смартфонҳо даст кашида истоданд ин махсусан гурӯҳи ҷавонҳо маълумотро бишнавед яке аз ҳикояҳо дар бораи як ҷавон бо ном Адан мебошад ки 22 сола ҳаст Адан нақл мекунад ки соли гузашта ӯ тасодуфан смартфони худро аз даст афтонду шикаст ва маблағ барои харидан ё таъмир кардани он смартфонро надошт ва ӯ як моҳ бидуни телефони мобилӣ гашт ӯ на телефони тугмачагӣ гирифт ва на смартфон пас Адан як мушоҳидаи бениҳоят аҷоибро комил шуд яъне ба анаҳамон як ҳодисаи аҷоиб рӯпарӯ шуд вақте ки Адан бидуни телефон як моҳ ӯ гашту гузор кард аллакай кайфияташ беҳтар шуд сараш ором буд гӯё ки Адан мегӯяд ки ман сарам тоза буд як аҷоиб буд ва Адин пайваста телефонҳои мобилии худро кӯшиш кард ки аз даст тамоман диҳад ва ӯ ба ҷои смартфони гаронбаҳо як телефонро бо нархи ҳамагӣ $10
яъне соҳиб шуд, ӯ телефони Nokia гирифт, ӯ телефони тугмачагӣ гирифт ва мегӯяд ки ман ба ҷои смартфони худ аллакай ин телефонро интихоб кардам ва ҳаёти худро дур аз шабакаҳои иҷтимоӣ ва дур аз ҳамин гуна телефонҳо гирифтам ва айни ҳол асаби ман ором аст ва тамғаи телефон Nokia 130 буд. خب دوستان عزیز برنامه ما ادامه دارد و میدونید یک خبر بینهایت جالب برای اون نفرانی که از خبرهای شو بیزنس بخبر هستند یک خبر بینهایت خوشحال کننده. این هم باشد سنه 9 август آوازخوانی نامی شناخته روس بانو ماکسیم از شعبه احیاگری به بیمارخانه انتقال داده شد. چون که همه ما پیگیری کرده بودیم ماکسیم در کوما قرار داشت و دوستان عزیز او علاقه حالتی خوب دارد. او از بیماری کووید 19 اذیت میکشید و سراینده علاقه خود را عین حال بهتر حس میکند و مستقلانه نفس میکشد و به کمک یگان نفر راه میرود و ما همه کسا دوی اون میکنیم که ماکسیم تیزتر با صحنه براید با حیات مستقلانه باز برگردد و بحری شنوندگان بحری مخلصانش یک باز کیفیتی جالب رو بخشد. ماکسیم 38 ساله با سرعت عین حال صحت شده ایستاده است و یک ترانه دلنشین رو در رادیو میکس بیاید با هم گوش میکنیم و تابمون رو بریده میکنیم. رفتیم موسیقی رو بلندتر کن. رادیو میکس این را استاد لایق گفتن. مرحمت. آشنانت چون نداشت آشنایت برود از نما چون باز ماندی هم نوایت میرود شاهدی رنگی محبت هر نفس. دوستان عزیز اینجا پرنسسا با نام پرنسسا می نویسند که ما دوی عمر میگوییم که ماکسیم تیزتر به صحنه باید یگان سرودی دلنشین رو گذارید. آها الکای پرنسسا ما الکای ترانه گذاشتیم گوش میکنیم با هم. اینجا باز پیامک‌های دیگر هم هستند و یک نفر دیگر دلبر می نویسد که اکو ترانه‌های ایرانی گذارید. البته دلبر میگذاریم موجی ما رو تنها و تنها پیگیری کنید در نوبت ترانه‌های ایرانی هم میشود. خسرو جان رفت رد بی پایت میرود داوری خواب میزانه ندارم یک میزان یک بدی کردی تمامی نیکی هایت میرود عشق صف باشی هزاران صف درن بازی گویم جزی صف بیرون بیفتادی صفایت میرود бале шунавандагони азиз радио микс ҳасти идома дорад ва аллакай шӯҳрат менависанд. оҳо бениҳоят зажигательнику мегӯянд. албатта ин як аҷоиб аст. шӯҳрат агар моро тамошо карда бошед ба шумо мо қафкӯбӣ мекунем
ва Шуҳрат боз менависанд ки анамин тавр музикаҳои дилнишинро, албатта мо мусиқаҳои дилнишинро гузошта меистем то таби шумо болида гардад. Ва инҷо боз як нафари дигар Абдуҳаким Дусматов менависанд: салом салом, барнома ба ман писанд. Албатта мо хурсанд мешавем, мо шуд мешавем ки вақте ки ана ҳамин бинандаҳои мо, шунавандаҳои мо ба мо чунин менависанд. خدایی خش باشی پشتیبانی تو خداست جز خود رفتی زی سر لطفی خدایت میرود با خدایی خش باشی پشتیبانی تو خداست جز خود رفتی زی سر لطفی خدایت میرود آشنانت چون داشو آشنایت میرود از نوا چون باز ماندی هم نوایت میرود شاهدی رنگی محبت هر نفس از باغی دل گل نیاری دل بری گلگون قبایت میرود шунавандагони азизу арҷманди мо, инҷо принсес менависад: оҳо, ман худро дар як атмосфераи хуб ҳис кардисудам. Ҳамин тавр. Албатта мо низ вақте ки анамин гуна паёмакҳоро мефиристанд, мо низ хурсанд мешавем. Ва инҷо Холида менависад: ташаккур, илоҳо дастотон дардро набинад. мо сипос мегӯем, зеро аз шаҳри Душанбе моро Хадича ва Холида тамошо кардисуданд. Инчунин боз Абдураҳим менависад: бениҳоят хуб ако, хубтар мешуд зангҳои телефониро қабул кунед, менависанд. چی کار میکنیم؟ البته ما کوشش میکنیم و حتما در باز نشوی آینده ما کوشش میکنیم. البته هم چون که میبینید پیامک‌ها و البته هم زنگ‌های تلفنی رو قبول کرده باشیم. و دوستان عزیز، چون ما اویدی دست کشیدن از اسمارتفون ها گفته گذاشته بودیم و وقت‌های اخیر وقتی که انا همین چند نفر تحقیقات گذروندن و فکر و عقیده های خود رو در نشریه بریتانیایی خاک پیشنهاد کردن، البته چندین جوان ها خود رو انا همین به اسمارتفون تصور کرده توانستند. یعنی آنها با تلفنی عادی، با تلفنی توگمگی گذاشتند و انا همین رو در شبکه‌های اجتماعی پهن کردند و گفتند که الکای ما آرام هستیم، از شبکه‌های اجتماعی دور هستیم. وقتی که با کوچه میبرویم به ممنوعیت سیر و گشت میکنیم، با باغ و با جایهای سیر و گشتی میرویم. و دوستان عزیز، این بود معلومات جالب، این بود موضوع روزی که ما اویدی دست کشیدن از اسمارتفون ها برای شما پیشکش کردیم. و دوستان عزیز، از خاطر نبرید ما در شبکه‌های اجتماعی فیسبوک و یوتیوب قرار داریم. اینچنین ما رو از موج 106.7 FM گوش کرده میتوانید و اگر شما در دست اسمارتفون داشته باشید میتوانید هم ما رو گوش کنید و هم از شبکه‌های اجتماعی البته ما رو پیگیری کرده باشید. و دوستان عزیز ارجمند، ما رسیدیم به فرجام برنامه رادیو میکس. اما این فرجام موضوعهای برنامه بود، این فرجام بخشای برنامه بود. شما میتوانید چون انمی نفرون با ما پیامک‌ها ارسال کرده ایستید و ما باز یک چند دقیقه دیگر وقت داریم پیامک‌های شما رو قبول میکنیم
ва дӯстони азиз ин лаҳзаҳо мо ба диҷей ба Хусравҷон мо имконият медиҳем ва ин нафар биёед як кавкубӣ мекунем ва ин нафар медонед чӣ мекунад. Ин нафар бо як бахши ҷолиб бо диҷей сет бо як мусиқиҳое ки бениҳоят мубрам аст, мусиқии рақсӣ аст ва агар моро дар нақлиёт гӯш карда рафта истод бошед бениҳоят садои онро баланд кунед ба шумо писанд меояд. ва дӯстони азиз инҷо Сироҷиддин менависанд дуруст қайд кардед барнома ба ман низ писанд. Ман фикр мекунам ин Сироҷиддин ба принсесса ба он нафаре ки чанде пеш гуфтанд ба ман маъқул ба он нафар ҷавоб гуфтанд. ва Хушнуд менависад ман аллакай мухлиси шумо. Ташаккур Хушнуд, ташаккур. ва Холида мегӯянд аллакай адо аст. Не аллакай барномаи мо ба анҷом нарасидааст ва танҳо бахшҳои барномаи мо ба поён расид ва биёед мо навбатро ба Хусравҷон медиҳем то боз ба барнома ранги ҷолиб тариқи мусиқио боз ранг бахшад. ва ман чуноне ки мебинед мана инҷо бисёр нафарон навишта истоданд ва мо албатта чикор мекунем. Мо албатта ана ҳамои паёмакҳои шуморо мо инҷо ба шунавандагон мерасонем. ва рафтем радио микс бо диҷей сет. бо мо бошед. Radio Mix. Radio Sirozi Javoni. San Francisco. шунавандагони азиз моро пайгирӣ кунед зеро Хусравҷон бо беҳтарин мусиқиҳо таби моро шод карда истодааст. ва Холида менависанд оҳо кайфияти хуб. аҳа кайфияти ё шунавандагони азиз мо расидем ба поёни радио лайф яъне радио микс. моро чун гуфтем ҳамеша ҳар рӯз мин баъд соати 12 дар рӯзҳои корӣ моро пайгирӣ кунед. барномаи мо 1 соат идома меёбад ва моро агар аз дуру наздик тамошо карда бошед гӯш карда истода бошед он нафароне ки моро берун аз давлат яъне берун аз ватани азизамон дар мусофириҳо дар ғарибиҳо дар масалан дар Москва дар шаҳрҳои Русия дар Қазоқистон умуман дар гӯҷое набошад агар моро гӯш карда истода бошед ҳатман истиноди ана ҳамин моро яъне ссилкаро ба дигарон низ равона кунед дигарон низ гӯш карда бошанд. мо кӯшиш мекунем ки тариқи ана ҳамин барнома таби шуморо якояки шумоёнро шод карда бошем. тӯли ин лаҳзаҳо бо шумо будам ман Карим Юлдашев ва коргардони мо беҳтарин диҷей Хусравҷон. ҳамеша сарбаланду хонаобод бошед дӯстони азиз. то барномаҳои дигар хайр. мо миннатдор аз онем ки шумо моро пайгирӣ мекунед. саломату сарбаланду хоно Radio Sirozi Javoni.